бобоям мегӯяд, ки Насиба чӣ қадар собитқадам аст. Бале, Насиба ин манам. Ман аллакай рост меистам, вале ҳоло медорам. Инак қадам гузоштанро санҷида мебинем. Ва боз ман худам назди бобоям омада метавонам. Ва дар дасти ӯ бошад бозичаи дӯстдоштаи ман ҳаст. Бале, дар ин вақт бибиам нишон дод, ки дар дасти ӯ тӯпи дӯстдоштаи ман ҳаст. Ман бояд назди бибиам равам. Қадам мегузорем, медорем. Боз яктаи дигар қадам. Дар ин ҷо ман хостам, ки афтоям, вале бибиам маро дошт ва сахт ба оғӯш гирифт. муҳофизатро ҳис кардам. Чӣ қадар аҷиб аст. Модарам бо чӣ коро машғул бошад? Канӣ ӯ лобиро аз назар гузаронида истодааст. биё ман ҳам ба ӯ кӯмак кунам. Гавак мекашем. Ҳоп. Модарам ба ман бозича дод. Халтача. Дар дохилаш лобичаи хурдакак ва боз якто. Акнун маззаи ин халтачаро мечашем. ба назарам мерасад, ки ман гурусна ҳастам. модарам ба ман шӯла дода мегӯяд, ки сабзавотҳо фоидаовар мебошанд. Мечашем, мехоем, мешавад. Дандонҳоям ҳастанд ку? хусусан онҳо ҳангоми хандидани ман намоён мешаванд. дандонҳои маро дидан мехоҳед? марҳамат, бо ман бозӣ кунед. ба ман суруд замзама кунед ва ман ба шумо ханда мекунам.